дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. қонуншикании вазминаш кадомай мефаҳмонден? ҳамун ҳалномаи суда бекор мекунанд ва въездитра кушода мекунанд. дар кадом авиакассаҳо билети арзон мебошад? пешакӣ раҳмат. ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷай. умедвор ҳастам ки яки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастен. худованд кунад ки ҳамеша ҳамаи моро худо нигаҳбон боша. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як хабари нав мерасонам ва дар давоми видео саволотона мехонам ҷавоб мегардонам. то охири видео бо диққат тамошо кунед. ахборот оиди назорати ниқобпӯшӣ дар метро ва автобусҳои Москав пурзуртар карда мешавад. теъдоди назоратчиёне ки пӯшидани ниқобро дар нақлиёти Москав назорат мекунанд 50% афзоиш меёбад. яъне сотрудникое ки вобаста мебошанд ба нигоҳубин кардани пӯшидани ниқоб дар метроҳои Москав ё дар нақлиётҳои Москав теъдоди анаҳамӣ гуна коргарон зиёд карда мешаванд. дар пасманзари афзоиши беморӣ ки дар айни ҳол рӯи дунё паҳн шудааст ва штамми нави омикрон, созмондиҳандаи ҳамлу нақл дар нақлиёти ҷамъиятии Москав санҷишҳоро барои риояи чораҳои зидди беморӣ пурзур мекунад. шумораи нозироне ки пӯшидани ниқобро назорат мекунанд 50% зиёд карда мешавад. шарҳ доданд ки инспекторони дигар бахшҳо ба рейдҳои иловагӣ фиристода мешаванд. санҷишҳои риояи чораҳои зидди беморӣ дар қатораҳо ва платформаҳои метроҳои Москав низ дар реҷаи пурқувват гузаронида мешавад. ба гуфтаи ӯ, сабаб ин аст ки баъзе мусофирон аз хатти назорати худ дар гузашта ниқобҳои худро мекашанд ё поин мекунанд. ин паҳншавии сироятиро пешгирӣ намекунад. яъне қайд намуданд ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дохили метроҳо мешаванд, аз назди ана сотрудникои политсия вақте ки мегзаранд, ниқобҳои худшона мегиранд ва аз инҷа пас пурзуртар карда мешавад рейдҳо махсус ба ана ҳамин ҳолатҳое ки дар дохили метроҳо бе ниқоб гашту гузор мекунед, ҳолатҳое ки дар дохили автобусҳо ё микроавтобусҳо бе ниқоб савор мешаванд, ба ҷавобгарии ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ шаҳрванди хориҷӣ кашида мешавад. ба ҳамин хотир бародаро, хоҳаро, модаро, апаҳо бо эҳтиёт бошед, чунки барои паҳн нашидани беморӣ ана ҳамин гуна пешгириҳоро пурзуртар кардан, то ки беморӣ зиёдтар паҳн нашавад. ва ин қарор аз ҷониби Федератсияи Россия шаҳри Москав айни ҳол нашр шидагиай, рейд аллакай шурӯъ шидагиай. бо эҳтиёт бошед, чунки дар ҳоле ки зиёда аз дата административни правонарушения ба номи шаҳрванди хориҷӣ кишид, вай дар ҳол ба рӯйхати сиёҳ ворид мешавад ва аз қаламрави Россия депортатсия карда мешавад. Султон Абдуллоев нависонда: салом акай Сорбон, қонуншикании вазминаш кадомай мефаҳмонден? Ма дар Москав гости будам, 3 моҳ пас граница пересекат кардам, омадам Москав, патен кардам, фемес фаҳмид нарушени ма 5 сола депортум кардан. Илтимос ҷавоб теака дар аф дохил мешавад, пешакӣ раҳмат. бародари азиз, қонуншиканиҳои вазнин ана ҳамин қонуншиканиҳое мебошад ки бе документ гашту гузор мекунед. мисол мегирем, агар регистратсияи фалшивӣ дорен ё ки патент надорен, ана ҳамё ворид мешаванд ба гурӯҳи қонуншиканиҳои вазнин. ва боз ҳаст қонуншиканиҳое ки аз 2 маротиба зиёд шид, шуморо депорт мекунанд. ин қонуншиканиҳо ҳамун қонуншиканиҳое мебошанд ки шумо бемаска мегардед дар метроҳо ё ки шумо дар ҳолате ки дар дохили метро дромаданиен, карта намезанед. ана ҳамин ҳолатҳо қонуншикании сабук ба ҳисоб мераванд ва дигар ҳолатҳое ки мо гуфтем қонуншикании вазмин мебошанд. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар
муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Бақоева нависонда: салом акай Сорбон, як савол. Виездима маҳкам буд. Ман ному фамилияма иваз карда бо рафта мара аэропорт гардондан, аммо ҳозир дар ин авф визаи ман кушода шудааст. Дар ду ҷо се ҷо проверка кардам, тоза мегӯянд, аммо дар аэропорт ба ман коғаз доданд ки то соли 2024 виезди шумо маҳкам. Чӣ хел бошам? Ман метавонам ба Россия равам? Илтимос дар видеои оянда ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Дар аэропорт шуморо ки коғаз дода бошанд то соли 2024, значит виезди шумо маҳкам. Барои чӣ? Ба хотире ки шумо ному фамилиятона иваз карден ва боз кори ғайриқонунӣ карден, ана ҳамирам сабаб мешавад ки аз сари нав виезди шуморо маҳкам кунанд. Отабек нависонда: мебахшӣ акай Сорбон, ман ҳамаи видеоҳои шуморо тамошо мекунам. Раҳмати калон, видеоҳое ки мода ва бисёр одамода фоида меёрад. Не ки як савол дорам ака. Ҳами пештара видеода гуфтагӣ будӣ касоне ки административни правонарушения кардагӣ, яъне қонуншикании хурд авф мешава. ҳозир и видеода мегӯй бо ҳалномаи судшудагиш авф намеша. мегӯй чӣ фаҳмем? ҳами худат барои просто регистратсия видварени гирифтӣ бо ҳалномаи суд. и қонуншикании хурд ҳаст ку и одамо авф намешан агане. барои бедокумент гаштан қонуншикании хурд ба ҳисоб намерава ва видварени гирифтагии ма бале бо ҳалномаи суд буд. касое ки бо тариқи ҳалномаи суд виезшон маҳкам шидагӣ кушода намешава. вале як гапи дигаре бародар, вақте ки видваренид мекунанд, дар постановленияи судя омадагие ки то муддати 10 шабона рӯз шаҳрванд ҳақ дорад ки обжаловатса кунад. агар ягон чиро доказат карда ки битони обжаловат кардӣ, ҳамун ҳалномаи суда бекор мекунанд ва виездитира кушода мекунанд. вале агар як моҳу 2 моҳ гузаштагӣ боша, ҳалномаи суд қатъитира депорт кардагӣ бошанд, дар ин авф дохил намешавӣ бародар. Шариф нависонда: салом акай Сорбон, ман ҳамаи барномаотам мебинам. акай як карат савол додастам. акаҷон ҷавоб диҳам ҷада. агар 3-4 ҷода проверка кунам маҳкам намеган. бисёриҳо мега бисёр ҷода проверка кардӣ маҳкам мега. бародари азиз, аз ҳама ҷои хубаш барои проверка кардан аэропорт ай. яъне ки ҷое ки шумо билет мехарен, пеш ай билет харидан проверка мекунед ки ту депорти ё депорт нести, ҳамҷода дар ҷавоб шуморо меган. вале бисёри вақт ҳамун аэропорт ҳам хато мекунад, кушода ай меган билет мехарӣ, мерайне ки аз аэропортҳои Россия обратно рӯитон мекунанд. Донёр нависонда: ассалому алейкум акай Сорбон, як савол дорам. агар дар Россия телефон кредит бигирӣ, нимша споридагӣ боши, нимаш мондагӣ боша, Тоҷикистон рафтан мемонанд ё аэропортам мегардонанд? Мемонанд Тоҷикистон омада. вале агар ки пурсидан ки кредита чӣ ба наспоридаӣ ё ки меспорӣ ё ки не, ва дар ҷавоб мегӯӣ ки дар ҳоле ки ман ба ватани хидмам рафтам, аз ҳамуҷа споридан мегирам. дар ҳоле ки наспорӣ вабше, баъд ба ҳамин сабаб метавонанд ки тира виезда маҳкам кунанд. Умедҷон нависонда: салом алейкум акай Сорбон, сози хубӣ, дар кадом авиакассаҳо билети арзон мебошад? пешакӣ раҳмат. намедонам бародари азиз, дар ягон авиакасса фикр мекунем билети арзон нест. ҳозир ҳама авиакассаҳо билетҳоро қимат фурӯхтастанд. билет қимат шидагӣ. хариду фурӯш нависонда: салом акай Сорбон, зинда бошӣ. виезди ман маҳкамаи через суд авфда дохил нашаваям, ман хирсандам. раҳмат, видео кардам мегӣ. ҳазор раҳмати калон бародар. худованд кунад ки ҳар як ғарибу ҳар як муҳоҷире ки мушкилӣ дорад, мушкилиҳошон осон шавад. Данғара сити нависонда: оё то ҳол документ накарда бошем, аиҷа пас документ кунам мешава ё ки не? агар регистратсия дошта бошӣ, патента дар назар дошта бошӣ, мерай ФМС пешаи патент кардана ҷарима меспорӣ. 10 000 15 000 рубл ҷарима меспорӣ ва баъд метавонӣ ки патент кунӣ. дар ҳоле ки агар регистратсияам надошта бошӣ, наметавонӣ бародар. депорт ай ягона роҳе ки ба сарите меояд, депортатсия мекунанд, видваренид мекунанд ё ки. ба ҳамин мо барномаро ҷамъбаст мекунем бародарои азиз. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.